Субҳи 19 март мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон бо зиёёни тоҷик баргузор шуд. Президенти Тоҷикистон дар ин ҳамоиш ба эҳтиром ва арҷгузории мавқеи забони тоҷикӣ таъкид кард. Ҳамзамон Эмомалӣ Раҳмон бо хитоб ба зиёён афзуд: андешаву назари онҳоеро, ки дину мазҳаб ва имону миллати худро ба бегонагон фурӯхтаанду ҳаққи маънавии тоҷик буданро надоранд, қотеона маҳкум кунед. Поёни иқтибос. Ҳарчанд хабарнигорони мустақил ба ин нишаст роҳ наёфтанд, вале бархе аз ширкатдорони он таассуроти худро ба ҳамкорони мо баён доштанд. Ман мехостам, ки ҳамин рӯз, ки агар сухан медодану ман гап медоштам, мегуфтам, ки мардум бояд дар ҷои худашон ҳар кас бошад. Бисёриҳо дар ҷои худшон нестанд. Мо аз синамо ё ки аз телевизион ё аз рӯзномаҳо танқид менем, интиқод мекунем. Мо ягон каса фиристодем ба ягон ҷо барои он ки ин таҷриба биомӯзад, ин ҷавон биомӯзад? Имсолам ҳамин мавзӯи интиқод, ин ҳифзи ёдгорҳои таърихӣ буд, ки мо бештар ба он таваҷҷӯҳ кунем ва барои эҳёи ҳунарҳои мардумӣ бояд бештар ҳама аҳли зиёд таваҷҷӯҳ кунанд.